мардак, биё як нону об карда ба ҳамсояҳо дар роҳу ризои худо хайр кунем. барои чӣ не? лекин медонӣ чӣ? як рӯз дар масҷид имомхатиб дар мавзӯи аёдати бемор чунон суҳбат кард ки аз аҷру савоби он воқиф шудан як тараф, ман шахсан аз танқисиҳои рӯзгори оилаҳои гирифтори бемории сил воқиф гардидам. Чӣ хел танқисӣ? Онҳо кӯмакҳои башардостона мегиранду доруҳои зидди силӣ ҳам ройгонанд кӯ? бале, доруҳои зидди силӣ ройгонанд, лекин медонӣ, табобати бемории сил дуру дароз аст. барои ҳамин баъзе доруҳо таъсири номатлуб доштаанд ки барои муолиҷаи он доруҳои иловагӣ лозим ва беморон барои харидани он маблағ намеёбанд. Хайр, боз барои даста намудани ин доруҳояш ҳам ягон нафар кӯмак мекардагист. Як рӯз не як рӯз ройгон мекардагистанд. аҳволи онҳоро худат шунавӣ баъд мефаҳмӣ. наёфтани маблағ ба кандашавии табобат сабаб мешавад. канда ки шуд, беморӣ аз нав ва боз вазнинтар мешавад ва дигарон ҳам сироят меёбанд. бемории сил ҳангоми гуфтугӯ ҳам мегузарад. медонӣ чӣ хел хавфнок аст? Мардак, ман қарзи ҳамсоягӣ гуфта. ҳамсояҳо худоро шукр нони хӯрдан доранд, гурусна нестанд. ягон нафар кӯмак мекардагист, як рӯз не як рӯз ройгон мекунанд. ана ҳамон ягон рӯз ҳамин рӯз шуда метавонад. мо метавонем кӯ? барои чӣ ҳамин хайрро ба ин беморон накунем? ҳамин хел фикр карда гаштаем. онҳо кӯмак гирифта истодаанд. охир одам ҳаррӯза ниёзи хӯрдан дорад, ҳолон ки ғизои бемор бояд хубтару беҳтар бошад. барои бемории сил ғизо махсусан муҳим будааст, шифоёбиро метезондааст. Хайр, бас акнун. Ман зид нестам. Ман намедонистам. Фақат пурсидам. Кани гӯй чӣ тавр кунем? гурӯҳи дастгирии беморон будааст. духтури маҳал, имомхатибу корманди иҷтимоӣ. онҳо рӯйхати шахсони гирифтори сил дар ҷамоатамонро доранд. тавассути онҳо ҳамон маблағи маъракаи хайрамонро ба беморон тақсим мекунем. иншоаллоҳ беҳтарин хайр мешавад, мардак. худо кунад шахсони бемори сил ки шифо ёфтанд, маҳалла ҳам безарар мегардад.